дар вокзали Николаевский ду ҷура бо якдигар вохӯрданд. яке аз онҳо ғавс, дигари борик буд. ғавс ҳозиракак дар вокзал хӯрок хӯрда буд. аз ин рӯ лабони равғанолудаш монанди олу болӯи пухтагӣ медурахшиданд. аз вай бӯи хевис, як нави шароб ва флорд оранже, яъне бӯи гул меомад. борик бошад навакак аз поезд баромада дар зери бори гарони ҷомадон, буғча ва қутиҳои коғазӣ буд. аз вай бӯи гӯшти яхнӣ ва қаҳва бург мезад. аз қафои вай як занаки хароб ки манаи дароз дошт нигоҳ мекард. ин зани вай буд. инчунин гимназисти қаддарози тангчашм менамуд ки ин писари вай буд. Порфирий! борикро дида фарёд кард ғавс. Порфирий! ин магар туи азизи ман? ин хоб аст ё бедорӣ? ин қадар камнамоӣ, камнамо! ё худо! ҳайрон шуд борик. миша ҷураҷонам, туро шамоли куҷо паронд? дӯстон се бор ҳамдигарро бусида, баъд бо чашмони пур аз ашк ба якдигар нигоҳ карданд. ҳарду ҳам ниҳоят хурсанд буданд. азизам, гуфт борик баъд аз буса, дар гӯшаи хаёли ман набуд ки туро ин ҷо мебинам. ана хушбахтӣ! рост! ку ба ман нигоҳ кун, дурусттар нигоҳ кун. не, дигар нашудӣ. пештара барин барно йигит. ҳамун пештара барин олуфтаю дилкаш. тавба кардам худо, тавба. хуш, кани гап зан. аҳвол бой шудӣ, хонадор шудӣ. ман бошам зандор шудам. ана читавре ки мебинӣ, ана ин зани ман Луиза аз оилаи Вансенбахт. мазҳабаш лютиранӣ. ин писарам Нафанаил, талабаи синфи сеюм. Нафанаил ин ҷура дар гимназия як ҷое мехондем. Нафанаил каме фикр карду кулоашро аз сараш гирифт. дар гимназия ҳамроҳ мехондем, давом кард борик. ёд дорӣ туро чӣ тавр мазоҳ мекарданд? туро гирострат мегуфтанд, чунки китоби мактабро бо папирос сӯзонда будӣ. моро бошад ефиалти хиёнаткор меномуданд, зеро хабаркашӣ мекардам. бача будем, натарс, нафаня, наздиктар биё. ана ин зани ман аз оилаи Ватсенбахт, мазҳабаш лютиранӣ. Нафанаил камтар фикр намуд ва ба паси падараш рост шуд. хуш, аҳволат чӣ тавр дӯстам? нағз астӣ, хуб астӣ? хурсанда ба дӯсташ нигоҳ кард ғавс. дар куҷо кор карда истодаӣ? ба кадом мансаб расидӣ? кор карда гаштем азизам. 2 сол аст ки аз 3 соли коллеҷ мебошам. нишони Станислав гирифтам, аммо пулаш кам. хайр майлаш, худо худаш рӯзӣ расон аст. занам дарси мусиқӣ медиҳад. худам аз тахта қутии папирос месӯзам. қутиҳои хуб яксумӣ мефурӯшам. касе ки 10 қутӣ ва ё ки зиёда аз он бигирад, ба вай хушки бошад арзонтар мекунам. як нав рӯзамон гузашта истодааст. медонӣ, дар департамент хизмат мекардам. ҳозир ба ин тараф мудири шуъба таъин карданд. вале боз ҳамун моҳона. хуш, ту чӣ? статский нашуда боши, мегӯям. не, камтар болотар буро, гуфт ғавс. ман ҳозир машваратчии махфии давлатӣ мебошам. 2 ситора дорам. рангу рӯи борик якбора парида шох шуда монд. лекин дарҳол рӯи вайро табассуми мутамаллиқонаи ба 4 тараф кашида бурма кард. аз чашму рӯи вай гӯё шарораҳо медурахшиданд. вай печутоб хӯрда худро дар ҳам кашид ва ба замин яксон шуд. ҷомадону буғчаю қутичаҳои вай ҳам гӯё хурд шуда, об шуда, нес шуда рафтанд. манаҳи дарози занаш боз ҳам дарозтар шуд. Нафанаил рост шуда тамоми тугмаҳои камзули худро гузаронид. ман ҷаноби олиқадр муташаккирам. яъне гуфтан мумкин ҷура будем, хайр будем ва якбора ба ин мансаб шумо соҳиб шудед. бас кифоя. абрӯҳоашро ҷин кард ғавс. ин хел гапҳоро мо ҷураем, дар ҷурагӣ хел мансабдорӣ боз чӣ нағма. лабай ҳарчанд бошад набошад шумо. борик боз бо тамаллуқ хандидааст бештар дуқат шуд. илтифоти мубораки ҷанобашон монанди оби ҳаёт. инак ин ҷаноби фазилатпаноҳ писарам Нафанаил, занам Луиза Лютиранӣ. ҳамин тариқ ғавс чизе эрод гирифтанӣ шуду, аммо дар рӯи борик чунон иззату эҳтироми беҳад, чунон
کاسلیسی دل بیجا کننده نقش بسته بود که دل مشورچی مخفی به حضور شد. وی از باریک رو گرداند و دست داده خیر خوش کرد. باریک سه انگشتی او را به زور فشرده دو قطع شده هی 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 کرده خندید. زنش دهان نیچ کرد. نفنیل پایش رو به پای دیگرش سخت زده شخ شده ماند و کلاهش را افتاند. هر سه هم از خوشبختی دست و پا گم کرده بودند.